Салом алейкум азизин, саломат хона босар бошед. Дар ин чизи ман дар видеои ман комментарӣ нависен. Ман аз ин ки фаҳмидам ки вақте комментарӣ менависед ба аудитория кушод мешудед. Нависен, просто раҳмат нависен, миннатдорам нависен, офарин, бигӯед ки зинда саломат бошен, бигӯед муаллима ҷоним, хеле нависен, ягон ҷоятон кам намешавад ку. Гапҳои безебаку хело нависа метавонанд, гапи хубам нависен, касое ки тамошо мекунед нависен, аудиториями калон шавад, то ки одамо бифаҳманд ки эҳтироми падару модар чия. Ана чи барои ман муҳима. Лайк монед, поделиться кунед, ками одамо бидонанд ки тоҷико чӣ қадар падару модарашро эҳтиром карда ҳастанд. Ман як намуна аз номи 9 миллиони Тоҷикистон мебошам. Ман ки дар хориҷа хондам, ман гуфтанд ки ҳамаи тоҷикистониёро биёр қабул мекунем ки монанди ту рафтор дошта бошад. Акун ки дар инҷа гап мезанам дар бораи эҳтироми падару модараш, ман обрӯи миллати тоҷика мекунам ку баланд мекунам. Хаста ман аз номи миллати тоҷик гап мезанам. Ман тоҷикам, тоҷик забон ҳастам, аз ҳамватани шумо ҳастам. Барое ки зан ҳастам, барои нақи шумо писанд намекунед мара. Занам, лекин зани оддӣ нестам мара. Аллоҳ таоло мара 3 ҳунари калон додаги, ғайри ҳунарои калон. 3 та диплом худованд мара насиб кардаги. Дипломи якумаш олии исломӣ, дуюмаш ки муаллимагӣ, сеюмаш ки дипломи духторӣ. Сертификатом бо беҳисоб. Гуфта будам ку сертификатом чӣ қадар аст. Лекин ин маънои надорад ки шумо нодида гиред мара. Мисол бояд шумо аз ҳама зиёд мада бояд ки лайк монед, ҳама зиёд мада поделиться кунед, ҳама зиёд мада чӣ кунед ки аз ҳама чизои манфиатноку фоиданок. Ама ба шумо аз таҷрибаи худам мегӯям. Ман намегӯям дар калон китоб хондан падараша хеле карда, модараша хеле. Ман аз чизе ки худам кардагим зинда ба шумо чӣ хел мегӯям ку сарояндаҳо фонограмма қатъи мехонанд, садои зинда. Ман ягон китоб чӣ карда намеорам шумо бигӯм ки фалони оташ хеле нигоҳ кард, очи нигоҳ. Ман аз худам якум одам шумо дар мисол меорам. Бояд ки ман ҳама зиёд бояд чӣ дошта бошам, лайк, мисол ки поделиться, комментарӣ ки тамошо кунам. Ман сум дар бораи сум намегӯям, дар бораи ки одамо зиёд тамошо кунанд, фаҳманд ки тоҷико мо ҳамин қадар тоҷбарсарем, қадар пешрафтаем ва пеш ба зиндагӣ мегаем аз рӯи ҳамин эҳтироми падару модарам ки моро дар як ҷаҳон ки шинохтанд. Ин обрӯи миллати мо ҳастанд. Мехостед ки ин аз зани тоҷик баромада дар бораи эҳтироми падару модар гап мезанад. Чӣ хел зур. Ман ба русиям мекунам видеоку, мефаҳманд ки тоҷико қадар падару модарро эҳтиром мекунад дастиян. Як инсон агар нигоҳ кунед, як инсон кори нек кунад, миллат ҳама қадар бообрӯ мешавад. Мехостед худо накунад ки як кори бад кунад, миллат беобрӯ мешавад. Мехостед аммо мехоҳем ки миллати мо дар ҳама ҷо чӣ бошад, дар ҳама ҷо пешрафта бошад. Нисбати падару модарро эҳтиром кардан, мо агар ки дар дунё агар обрӯ пайдо кунем ку миллати тоҷик якум ҷо мест дар олам ки асри 21 будае ҳозирам ё падару модарашро эҳтиром мекарда дастиян. Будиян инсоне ки мегӯяд дар асри 21 ба қадри падару модар мерасад. Аҷоиб. На ход мегӯям ба ҳам. Хастед барои аудиторияи мара вай кунед калон шуда ки одамо бисёр тамошо кунанд. Як аз тоҷикиро мефаҳмам, мисол ба русӣ дигар равода мисол ки бо мерасонад ки намехоҳад Тоҷикистон ба қадри падару модар мерасад дастиян. Ба дастиян намехоҳад одамо. Ман баррасиам мекунам ку дар бораи эҳтироми падару модар. Лекин шумо мара қадрдонӣ кунед. Ҳамчун зан гуфта мара нодида нагиред. Ман зан, Аллоҳ таоло мара ҷинси мара зан офарида, лекин ман аз мардҳо ягон камӣ надорам. Ман баробарди мардҳо илми забони арабиро омӯхтагиам. Баробарди мардҳо ман Қуръон хонда метавонам. Ман Қуръон мефаҳмам. Ман Қуръонро ба таҷвид тиловат мекунам. Ман забони русӣ мисол озод гап мезанам, забони арабиро озод гап мезанам. Ман мисол ки ҳама чиро мисол ки баробари мардҳо ки накарда бошам ку, мисол ман Қуръонро бо пуррагӣ азо кардагиам набошам, лекин ман баробари баъзе мардҳо забони арабиро мегӯям, баробари баъзе мардҳо забони арабӣ тарҷима мекунам, баробари баъзе мардҳо ман духтар шудагим, баробари баъзе мардҳо ман забонҳои хориҷиро омӯхтагим. Ман баробари мардҳо праваи шафёрӣ дорам. Лекин худованд мара ҷинси зан офаридааст. Лекин мара ба хотири илму ҳунару донишам қадрдонӣ кунед, аудиторияи ман калон шавад, лайк монед, поделиться кунед ки одамо тамошо кунанд. Ҷинси зан гуфта мара нодида нагиред. Худо мара ҷинси зан офарида, лекин майнас сари ман Аллоҳ таоло бақоят оварда, мисол ки илму донишро гирифтагим, то ҳозирам дар ҷустуҷӯи илму дониш мебошам. Медонам шумо.